Азиз Абдулло Саидхоҷаев довари ҳар инора вобаста кунед. Ҳо, доваро бекор наизед. Хуб, дасти охирини Шоҳида ва ҳарифи ӯ дар майдони имрӯза ва Ҳайдару ки Саид Мухтор бинед тақдири рақобати ҳарду инора. Аз Фирдавс Насимов хоҳиш мекунем ба майдон биёянд. Машрабов, Ҳоҷи Машраб ҳам ҳарду ба машварати якдигар аз майдон натиҷаи дилхоҳ ба даст наоварданд. Бо нафарони дигар қувваозмоӣ мекунанд. Ташаккур, Саид Мухтор, ташаккур, Ҳайдар. Дар табақе ки Шариф буд, асп буд Исроил. Дуруст, Исроил Неъматов паҳлавони Темурмаликӣ буд. Гого мешад шумораи шумо зиёду ман танҳо гого насаба фаромӯш кардам, боки нест. Исроил Раҳимов аз ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, паҳлавони Кӯлобшаҳр, сулолаи ана ҳамон оилаи Назрифҳо. Шариф, асп тӯҳфаи ҳарду паҳлавон. Ба гилеми марказ мо таваҷҷӯҳ мекунем, ба боло. Азизу Оятулло дар майдони имрӯза дар маркази майдон рақобат доранд. Ба Сарахон фақат ягон талабгор бошад, дигар ҳозир мо ниёз ба ҳунарнамоии варзишгарои дигар надорем. Акаи Салим қудумат шоиста бошад. Бисёр хуш омадед. Шумо ҳам дар дар ҳамсоядиҳа умр ба сар мебаред. Майдонҳои шуморо мо дар ҷамоати деҳоти Лангари Муминобод дар ноҳияи Собити Шӯробод шоҳид будем. Ба Муҳаммадраҳим Сарахонов агар талабгор ҳам бошад, марҳабо. Дар пайдо кардани мукофоти олии уштуре, ки наздикӣ бо бачо ҷоиза дорад, Хуршед Маҷидов муддаии аввал аст. Хоҳишмандем фақат ба паҳлавонои зур, агар бошад, ба ҳамино. Ина ба Муҳаммадраҳим, ба Хуршед нагирифтед, ба Муҳаммадраҳим гирид. Аз Ҳоҷи Машраб Раҳмонов, Саидҷалол Саидов, чанд Фирдавс Насимов ҳам хоҳиш мекунем, ки барои ҳунарнамоии майдони имрӯза, ки ҳоло ду шо ҷоизаро дар пеш аст. Нашуд. Хеле ҳам ҷасорати хуб, ҳунарнамоии ҷолиби Ҳусайну Азиз табъи дил. Дар майдон чор ҷо ҳунарнамоӣ доранд: Исроил бо Шариф, Азиз бо Оятулло, Шоҳида бо рақиби чоруми худ. Ду чеҳраи хеле намоёни вазни миёна инҳо Азизу Ҳусайнанд. Ки не, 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 бародар, ака, мо баъди марҳила гапи шуморо дигар гӯш мекунем. Саломат бошед. Ҳар як кор низом дорад, тартиб дорад, он шакли муайяни худро дорад. Аз поён ба боло мерем ё аз боло поён мебиёрем? Не, Фирдавс, инҷа биё. Ба ҳамин ба мара ин бартарҳо гоҳ гоҳ омадан гир, кор дига мешавад. Бози мардум мегӯяд, ки хоҳ нохоҳ. Ҳопа, нашуд. Уштур ҷоизаи хуб аст. Як қадам, як чақри ба ҳамин мукофоти олӣ дорад. Шоҳидара нашуд. Ҳар душа ҷудо кунед. Шоҳида, ташаккур. Не, нангу номус корияги то маротаи охирин кора мебарӣ. Ҳабибулло Файзлоев, паҳлӯи Шоҳида ҳалол аст, шумо фаромӯш накунед. Хуб, Муҳаммадраҳима ҳунарнамоиша дидем дар муқобили Балаҷон паҳлавони русӣ. Ин варзишгар аз ноҳияи Ҳамадонӣ аст, қадамаш шоиста. Аз Раҷабалӣ, ноҳияи Ёвон. Тӯҳфаи ҳарду ино. Хуб, хилати гӯштингирӣ иваз кун. Як чандпашак, як қолин, як духовкаига болои ин мукофот зам. Ташаккур. Ба анамин ҳо, анамин куҷо шуде ки тасвирбардор? Анамо тарафа нигаҳ кунем. Як бори дига уштуро диди, анамо бародари қанди рӯ паррӯи мана. Ташаккури зиёд. Як уштури арзишаш ҳам 20 000 сомонӣ аст. Табақа Хуршед Маҷидов соҳибӣ кард. Агар ягон меҳмон аст, мизбон аст, ҳар касе дар дилаш муҳаббату завқ дорад, майдон, майдон аз Далер. Рафтани уштур ба Турсунзода муамморо мемонад, аммо ба Муминобод вазнинии кори уштур бозанда сабуктар мешавад. Тарсак назанин аз барои дидори ин. Ба фикру ки дигар ягон тартиби дигар надорад. Рекламная абачаи овон маъни русар. Опа, ана микрофон. Як уштури 20 000 сомона ба ҳар худо бахту саодат диҳад. Майдони Темурмалика майдони гӯштини суннатӣ кунед. Сипосгузорем, ташаккур аз ташрифи ҳарду шумо. Бахту иқболу саодат ба ҳарду. Ҳайдар, шумо қати Шаҳзод гирена, гирена, гирена.